маориф яке аз соҳаҳои афзалиятноку аввалиндараҷа буда, дар устуворӣ ва таҳким бахшидани пояҳои давлати миллӣ, демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявии мо, таъмини зиндагии шоиста ва рушду тараққии кишварамон нақши муҳим дорад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таъмини рушду пешрафти таълиму тарбияи насли наврас ғамхорию таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. аз соли 1991 то ба имрӯз дар мамлакат 3020 иншооти соҳаи маориф бо зиёда аз 1 миллиону 300 ҳазор ҷойи нишаст сохта ба истифода супорида шудааст. ҳадафи роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ин иқдомҳои наҷибона баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии наврасону ҷавонон, тақвият бахшидани ҳисси ватандӯстӣ, ҳуввияти миллӣ, арҷгузорӣ ва омӯхтани забон, таърих, фарҳанги босонии тоҷикон, тавсеяи доираи донишу ҷаҳонбинии илмиву техникии сокинони кишвар мебошад. аммо таассуфовар аст ки имрӯз на ҳамаи кормандони соҳаи маориф ба қадри ғамхорию таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурӣ мерасанд. баъзе масъулони соҳа ба ҷои таъмини раванди дурусти таълиму тарбияи насли наврас ва содиқона иҷро кардани вазифаҳои худ даст ба қонуншиканӣ мезананд. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони мақомоти амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, фаъолияти ғайриқонунии сардори раёсати маорифи ноҳияи Рӯдакӣ Иқболи Неъматулло соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, ҷамоати Чортеппа, деҳаи Арбобхотун ошкор гардид. номбурда 31 октябри соли 2022 бо фармони вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаи сардори раёсати маорифи ноҳияи Рӯдакӣ таъин шудааст. дар муддати ҳамагӣ 4 моҳи фаъолият дар мақоми мазкур як қатор ҷиноятҳои дорои хусусияти коррупсиониро содир намуда, ба шаъни корманди соҳаи маориф иснод овардааст. بعد از ختم دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان سال 2013 تا 17 در مؤسسه تحصیلات میانه 170 نایب دکی به حیث آموزگار فن تاریخ و حقوق فعالیت نمودم. از سال 2017 تا 2022 در JDMM فاوز همچون راننده فعالیت کردم. 31 اکتبر سال 2022 با فرمایش وزیر معارف و علم جمهوری تاجیکستان همچون سردار ریاست معارف ناحیه رودکی فعالیت کردم. طبق нишондоди Иқболи Неъматулло, ӯ аз рӯзҳои аввали фаъолияти хизматиаш мунтазам ба фасодкорӣ даст зада, тавассути алоқаҳои ҷиноятиаш аз роҳбарони муассисаҳои таълимии ноҳия бо роҳи тамаҷҷӯӣ маблағҳои калони пулӣ меситонидааст. дар давоми моҳи ноябри соли 2022 Иқболи Неъматулло бо директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 182 ноҳия Назаров Қурбоналӣ, раиси иттифоқи касабаи раёсати маорифи ноҳияи Рӯдакӣ Мавҷуда Табарӣ ва муовини сардори раёсати маорифи ноҳияи Рӯдакӣ Раҳимова Маҳбуба бо баҳонаи гузаронидан аз аттестатсияи давлатӣ аз директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақамҳои 182, 66, 65, 173, 123, 36, 120, 51, 180, 174, 46 ва инчунин 25 муассисаи дигари таълимии ноҳияи Рӯдакӣ ҷамъ 36 нафар бо суистифода аз мансаби ишғол намудааш дар маҷмӯъ 65700 сомонӣ пора талаб намуда гирифтааст. در مبایمه ماه دکبر سال 2022 به خاطر از اتستات گذراندن دیرکتوران مؤسسه تحصیلات میانه عمومی 182 با مبلغ 10000 سومانی از دیرکتور مکتب 123 2000 سومانی از دیرکتور مکتب 65 با مبلغ 4000 سومانی از دیرکتور مکتب 66 با مبلغ 5000 سومانی از دیرکتور مکتب 173 با مبلغ 4000 سومانی رو گرفتم. و بعد مرتبه دیوم با میان روی رئیس اتفاق کسبه ریاست معارف ناحیه مذکور از دیرکتور مکتب 36 با مبلغ 3000 سومانی از دیرکتور مکتب 51 با مبلغ 1500 سومانی از دیرکتور مکتب 180 با مبلغ 1000 سومانی از مکتب 174 با مبلغ 1000 سومانی از دیرکتور مکتب 120 با مبلغ 1500 سومانی گرفتم. پیش از اتستات با معاون سردار ریاست معارف رحیمова Маҳбуба از 20-25 دیرکتور با مبلغ 35-40 سومانی گرفتم. иқболи Неъматулло таъиноти кадриро дар муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ бо гирифтани пора анҷом медодааст. аз ҷумла дар асоси маслиҳати пешакӣ аз муовини директори мактаби рақами 117 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе Шераф Валӣ Шермаҳмадович 10000 сомонӣ ришва гирифта, ӯро ба вазифаи директори мактаби рақами 73 ва аз муовини директори мактаби рақами 130 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе Тоҷиддинов Ғолибҷон Ҷурахонович 10000 сомонӣ ришва гирифта, ба вазифаи директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 ноҳияи Рӯдакӣ таъин намудааст. با خاطر با وظیفه تعیین نمودن تاجدینov غالیبجان که جانشین دیرکتور مکتب 130 ناحیه فردوسی بود
ба хотири ба вазифаи директори таъин намудан 10,000 сомонӣ гирифтам ва баъд аз он фармоишашро баровардам ба вазифа таъинаш кардам. Барои ба вазифа таъин намудани дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 73 ноҳияи рӯдакӣ аз Шериф Валиҷон ки қаблан шинос будем ба маблағи 10,000 сомонӣ гирифтам ва ӯро низ ҳамчун директори муассисаи мазкур таъин намудам. амалҳои ғайриқонунӣ, фасодкориҳои Иқболи Неъматулло зимни амалӣ намудани чорабиниҳои тафтишотӣ, пурсиши шоҳидон ва ашхоси ҷабрдида пурра тасдиқ гардиданд ва тибқи қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. нисбат ба дастгиршуда бо дастрасии моддаи 314 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон сӯистифода аз мансабҳои давлатӣ, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, чораи пешгирии ба ҳабс гирифтан татбиқ карда шудааст. тафтишоти пешакӣ оид ба ошкор сохтани дигар кирдорҳои коррупсионии Иқболи Неъматулло ва алоқаҳои ҷиноятиаш идома дорад. албатта Иқболи Неъматулло ҳоло аз кирдорҳои ҷиноятии содир намудааш сахт пушаймон аст ва тибқи муқаррароти қонунгузорӣ ҷавоб хоҳад гуфт. вале масъулинро зарур аст ки ҷиҳати пешгирӣ намудани роҳёбии чунин нафарони тасодуфӣ ба соҳаи маориф ки муҳимтарин ниҳоди тарбиятгари насли ояндаи миллат мебошад, тамоми чораҳоро андешанд.